ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи UFC Алҷамел Стерлинг гуфт ки муҳориба зидди Мавсар Евлоев барои ӯ ягон маъно надорад. на он қадар бисёр одамон медонанд ки Мавсар Евлоев кист, а ӯ бошад ҷангвари хеле сахт аст, ҷангвари хеле хуб. вақте ки ман аз дӯстони худ оиди Мавсар пурсидум, онҳо ба ман гуфтанд ки Мавсар кист. ман зидди Брайан Артега ва Яир Родригес ҷангидан мехоҳам, чунки онҳо машҳуранд ва ғалаба зидди онҳо маро ба камарбанд наздик карда метавонад. ман намедонам ки муҳорибаи мо зидди Мавсар барои довталаб шудан ягон маъно дорад ё не. ман фикр мекунам ки ин танҳо муҳориба мешавад, танҳо муҳориба. оиди ташкил кардани муҳорибаи ман зидди Мавсар Евлоев ягон чиз намедонам, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунам ки чанд муддат пеш Стерлинг аз вазни 61 кг ба вазни 66 кг баромад ва топови ҷангори вазни 66 кг Келвин Кеттерро шикаст дод ва баъд аз Стерлинг пурсиданд ки бо Мавсар Евлоев ҷангидан мехост. Стерлинг бошад дар ҷавоб гуфт ки зид нест барои чунин муҳориба ва Мавсар низ барои чунин муҳориба розигии худро дод. лекин акнун Стерлинг мегӯяд ки ин муҳориба барояш маъно надорад. топови ҷангори вазни нимёна UFC Колби Ковингтон ба чемпиони пешинаи вазни сабук Чарлз Оливейра муроҷиат карда ӯро ба муҳориба даъват кард. ман фикр мекунам ки муҳориба бо Чарлз Оливейра маъно дорад. чанд рӯз пеш ӯ гуфт ки ба вазни нимёна баромадан мехоҳад. амма бошам шоҳи Бразилияям. ҳама медонанд ки ман ин кишварро роҳбарӣ мекунам. ҳама занҳои Бразилия маро дӯст медоранд. ҳама мардҳои Бразилия бошад ба мисли ман будан мехоҳанд. барои ҳамин Чарлз Оливейра, ту дар ҳақиқат муҳорибаи калон дар вазни нимёна мехоҳӣ? пас биё мебинем ки ту хайб мехоҳӣ ё ин ки суханҳои худро дар кор нишон медиҳӣ, гуфтааст Ковингтон. ва дӯстон, ногуфта намонад ки чанд рӯз пеш Оливейра дар ҳақиқат гуфта буд ки барои муҳорибаи калон омода аст ки ба вазни нимёна барояд. дӯстон, чӣ гуна ки медонед рақиби навбатии Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти UFC варзигари амрикоӣ Трей Огден мешавад ва дар навори гузаштаи худ мо ба шумо оиди ӯ маълумот дода гуфта будем ки Огден ҷангвари хуб аст, махсусан дар греплинг ва ҷуҷитсу ва ӯ чанд муддат пеш чемпиони Далла дар вазни миёна оид ба ҷуҷитсу шуд. аз 17 ғалабаи худ Огден 11 тоашро бо тариқи усул ба даст овардааст ва ягон ғалаба бо тариқи нокаут ё ин ки нокаути техникӣ надорад. яъне дӯстон, дар стойка ӯ на он қадар хуб аст, лекин ҷуҷитсуи хуб дорад. бале хуб, на ин ки хатарнок. ва ҳозир мефаҳмонем ки барои чӣ. ҳамаи ин ғалабаҳои ӯ бо тариқи усул дар дигар ташкилотҳо буданд. Огден дар UFC 5 муҳориба гузаронидааст ва ҳамаи ин муҳорибаҳо бо қарори доваро ба анҷом расиданд. 2 ғалаба ва 2 бохт бо қарори доваро ва 1 муҳорибаи бенатиҷа. яъне дӯстон, Огден дар UFC 5 муҳориба гузаронидааст ки ягон ғалабаи фаврӣ надорад. ана лоиқ бошад ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хатарнок аст ки 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 5 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишен дорад ва лоиқ то охири муҳориба хатарнок аст. ин чизро мо дар муҳорибаи охирони ӯ дидем ки лоиқ дар 3-юм раунд рақибро ба нокаути вазнин равон кард. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Лоиқ Раҷабов ва Трей Огден рӯзи 20 июл ба нақша гирифта шудааст ва дар турнири UFC Fight Night мегузарад. мо ба Лоиқ омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.